Аз шаҳри Панҷакент то пойгоҳи кӯҳнавардии Артуч тақрибан 60 километр роҳ аст. Аз деҳаи Артуч бошад, аллакай дараи Уреч оғоз мешавад. Мо ин масирро тавассути мошин тай намудем. Манзараҳои зебо ва мардуми маҳаллӣ ҳам самимӣ. Ронандаи мо низ шахси хушчақчақ. Бо нақли қиссаву ривоятҳои мардумӣ кӯшиш менамуд, ки мо барои инъикоси манзараҳои зебои зодгоҳаш ҳарчи болотар бароему бештар наворбардорӣ кунем. Ин аз ватандӯстӣ ва меҳанпарастии ӯ дарак медиҳад. Дар нимароҳ хостем таваққуф кунем, вале ронанда пешниҳод намуд, ки ҷои таваққуфро ӯ интихоб мекунад. Ҳамин тариқ дар ҷое боз истод, ки рӯбарӯ ҷангалзор ва басо диданиву диққатҷалбкунанда. Ҷангалбонро вохӯрдем ва нахуст доир ба мавзеъ ва гулу гиёҳҳои мерӯидаву ҳайвоноту паррандаҳои нодир пурсон шудем. Дар кӯҳи мо ҳайвонҳои нодир бештар паланг, гург, бузои шохдори кӯҳӣ, харгӯш, калик, мурғи кӯҳӣ мегӯем, ҳулол, рӯбоҳ, хирс, ҳамаи инҳо вуҷуд доранд, ки афзоишшон хелоҳо зиёданд. Аз дарахтони кӯҳӣ меваҳое ки доруворӣ ҳастанд, дарахтони зирк, баъд хуҷ, кукутӣ аст, ҳулбӯй аст, алафи чояк ҳаст, кӯлак ҳаст, газанда ҳаст, ки инҳо алафҳои дорувор ҳастанд. Бодоми кӯҳи талх аст. Инак ба пойгоҳи кӯҳнавардии Артуҷ расидем, вале аз масофаи роҳ бехабар мондем, зеро табиати тасхирсози мавзеъ чунон мафтунамон сохт, ки пастиву баландӣ ва чуқуриҳои роҳи ноҳамворро эҳсос накардем. Бале, мо ҳам бори якум аст ба ин ҷо меоем. Аз нақли мардуми маҳаллӣ ва таассуроту нақшаи болоравии сайёҳони хориҷӣ беқарор шуда кӯшиш мекардем, ки ҳарчи болотар равем ва зебоиҳои шунидаамонро бо чашми сар бинем. And I've joined a tour to go through Uzbekistan and Tajikistan. So today we're starting our trek to the mountains. Мо сайёҳатамонро аз Ӯзбекистон оғоз кардем ва инак ба Тоҷикистон омадем. Имрӯз мо ба кӯҳгардӣ меравем. Муддати 2 рӯз дар хайма будубош мекунем. Хӯрокҳо дар ин ҷо хело болаззатанд. Мардуми ин ҷо хело меҳрубонанд. Дар куҷое ки моро мебинанд, ба меҳмонӣ даъват мекунанд. Тоҷикистон барои ман хело писанд аст ва мо бисёр миннатдорем, ки аз тарафи ширкати сайёҳӣ ба мо сайёҳати бехатарро барои мо ташкил намуданд. Ва мо аз он хурсанд ҳастем, ки ба Тоҷикистон омадем ва табиати зебои Тоҷикистонро мебинем. Hospitality of the people in Tajikistan. It's been amazing. People have been so welcoming. We've met people along the way, along the trek. The children are super cute. Yeah. Дар пойгоҳи кӯҳнавардии Артуҷ барои сайёҳони дохилию хориҷӣ имконияти хуби буду бош ва истироҳат фароҳам оварда шудааст. Меҳмонхонаҳои барҳаво бо шароити зарурӣ, тарабхона, қаҳвахона, суҳбаткадаву нишасткурсиҳо, ки бо нигоҳи ҷадид ва аз рӯи дизайни ҷолиб сохта шудаанд, бо табиати нотакрор тавъам гардида, макони диданиро ба вуҷуд овардаанд. Бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сол аз сол соҳаи сайёҳӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар кишварамон хеле рушд ёфта истодааст ва дар квартали семоҳаи имсола ва нисбат ба квартали семоҳаи соли 2022 пойгоҳи кӯҳнавардии сайёҳии Артуҷ, ки мо муаррифӣ мекунем, бисёр самтҳои ҷолиб ва роҳҳои ҷолиб барои сайёҳон пешкаш мекунад. Пойгоҳи кӯҳнавардии сайёҳии Артуҷ дар як вақт барои як шабонарӯз барои 100 нафар хизматрасонӣ кардан метавонад. Дар баробари ин мо метавонем барои 60 нафар сайёҳон ҷои хайма таъмин намоем, ки ва онҳоро хизматрасонӣ намоем. Ин гурӯҳи меҳмонон шаҳрвандони тоҷикистонанд ва гурӯҳи дигар, ки азми сафар ба кӯли калонро доранд, аз Олмон омадаанд. Бо лавозимоти кӯҳнавардӣ мусаллаҳанду хушҳолӣ доранд, ки дар табиати зебо аз ҳавои форами нотакрор нафас мегиранд. So I'm actually growing up in the mountain area. I'm really enjoying the nature and the landscape. That's why I've chosen to come here to Tajikistan. Дар табиати ба Тоҷикистон монанд ба воя расидам. Боз хостам, ки аз он беҳтарашро бинам ва Тоҷикистонро интихоб намудам. Ман хеле хурсандам, ки ҳоло дар Тоҷикистон қарор дорам. Имрӯза сафари мо зиёда аз 6 соат давом мекунад. Мо имрӯз 13 километр роҳ меравем. Аз баландии 2200 метр то 3200 метр ба боло хоҳем баромад ва дар баландии 2800 метр, яъне дар кӯли Аловиддин, шаб дар хайма хоб мекунем. Мо ният дорем, ки тамоми минтақаҳои зебои Тоҷикистонро дидан кунем. Сайёҳон ҳаётро дар Тоҷикистон гуворо медонанд. Барои ин гурӯҳи сайёҳон ширкати ватании сайёҳӣ хизмат мерасонад ва хатсайрашон таваҷҷӯҳи моро ҳам ба худ ҷалб намуд. Дишаб лагер будем, хатсайри мо ман имрӯз мебурем кӯли Чиқурак, кӯли Чиқурак перевал Чиқурак 3200, онҷо мефурем 1800 метр баландии кӯли Калонба. Кӯли Калон шаб лаби кӯли Бибиҷанат бо хоб мекунем, пагоҳ саҳар перевали Аловуддин мебурем 3800 метр. Онҷо мефурем 2750 кӯли Аловуддин ба онҷо ба хоб мерем. Ҳар рӯзи дигараш хатсайри мо меравад ба сӯи Мутни 3500 мутни озер меравем, баръакс мебиёему поин мефурем лагери Аловуддин, онҷо мошино мегирад Хуҷанд. Аз Хуҷанд рӯзи дигараш оиба гусел мекунем. Меҳмонон 11 нафар, ҳама олмон. Мо 2 нафар тоҷик, якта ман раҳбалад, якта шогирд переводчик. Мо ҳама шароитҳое, ки дар инҳо лозим аст, аз хайма сар карда то кӯрпаҳои хоб мекардагӣ шуд, аз хӯрокаю пасҳою, аз мисол техникаю кӯҳ, аз хару одамҳои мисол коргар таъмин мекунем. Мо ҳам лавозимоти заруриро бо худ гирифта нахуст ҷониби кӯли Калон раҳсипор шудем. Ин лаҳза ҳамроҳи мо намоянда аз Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Муқанна Насруллозода ва роҳбалад аз пойгоҳи кӯҳнавардии Артуҷ Боймурод Холиқзода ҳастанд. Моро ҳамроҳ бошед ва аз мӯъҷизаҳои табиии ин минтақаи дилфиреби Тоҷикистон ҳаловат баред. Канори руди обаш шир бар ин сабсафед тавассути ҷангалзор ва болои сабзазору гоҳо бо пайраҳаҳои сангии каме хатарнок ҳаракат мекардем. Ҳар қадам бо мӯъҷизаҳои табиӣ рӯбарӯ мешудем ва бо дидани манзараҳои нотакрор муҳаббатамон ба сарзамини биҳиштосо Тоҷикистони азиз, ки воқеан гӯшае аз биҳишти рӯи замин аст, бештар мегардид. Гурӯҳе аз сайёҳон бо мо ҳамроҳ мешуданду ва гурӯҳи дигар аллакай баъди кашфи нуқтаи баландтарини минтақа ба пойгоҳи кӯҳнавардӣ бармегаштанд. Бо чанде аз сайёҳон ҳамсӯҳбат ҳам шудем. Таассуроташон нек ва хотирашон болида. like with a group of tourists, and really it was my dream to come to Tajikistan. This is my first time, and I really wanted for many, many years to come here. Чун дигар сайёҳон, воқеан ҳам орзуи ман омадан ба Тоҷикистон буд. Бори аввал аст, ки ман ба ин ҷо меоям. Ман бисёр мехостам ба ин ҷо биёям ва кӯҳҳои кишвари зебои шуморо бубинам. Имрӯз хеле ҳаловат бурдам. Ман дар тааҷҷуб мондам, ки шумо чунин одамони хуб ва меҳрубонед, ки бо мо бархурди нек доред. Воқеан ҳам ҳама мехоҳанд бо мо суҳбат кунанд. Дар ҳақиқат ин макон имконияти зиёди сайёҳӣ дорад ва месазад, ки ба Тоҷикистон ба дидани чунин манзараҳои ҷолиб биёем. Have some opportunity to come here to Tajikistan to see everything like we had a chance to see. Ин ҷо ҳаво зуд тағйирёбанда, баъзан абрнок мешуду кам-кам резиши борон ҳам ба амал меомад ва зуд офтоб дурахшон мегардид. Ин ҳолат низ форам аст. Шилдирости шаршараҳои мавзеъ ва хониши мурғакони хушсадо намегузоранд, ки шахс куфтагии роҳро эҳсос кунад. То расидан ба мавзеи кӯли калон мебояд ҳамин гуна ду кӯталро тай намуд. Боқимонда роҳ, ки 8 километр мебошад, ҳамворӣ асту аз дохили ҷангалзор мегузарад. Дар кӯталӣ ҳам душворӣ эҳсос намешавад, зеро ҳар ҷое ки каме дам мегирем, ба поён назар афканда аз дидани манзараҳои ҳайратангез ба ваҷд меоем. Ҳарчанд боло меравем, ҳамон қадар зебоиро мебинем ва талош бар он мекунем, ки ҳарчи зудтар болотар бароему ҳарчи бештар зебоиҳоро бибинем. Ин лаҳза бибинед, мо канори чунин як шаршараи бисёр зебо ва диққатҷалбкунанда нишастаем ва дар баробари дидани ҳамин гуна манзараи зебо ҳамчунин аз накҳати форами гулу гиёҳҳои анамин мавзеъ мо ҳаловат бурда истодаем. Здравствуйте, меня зовут Ксения. Я из Санкт-Петербурга. Номи ман Ксения, аз шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия ҳастам. Ман бо даъвати дугонаам ба Тоҷикистон омадам ва ҳоло дар ин гӯшаи биҳиштосо қарор дорам. Бори аввал аст, ки дар кӯҳҳои зебои Фон қарор дорам. Таассуроти ногуфтанист. Нахустин маротиба аст, ки пиряхҳоро дар ин кӯҳҳо дидам. Кӯлҳои мусаффо ҳаст, ки ин ҷо зуд-зуд ранг иваз мекунанд. Осмони Тоҷикистон софу каб-кабуд аст. Ба ман ин писанд омад. Бори аввал аст, ки ба Тоҷикистон омадам. Ман ба ҳама ҳамватанони худ он аксҳое, ки гирифтем, нишон медиҳам ва мегӯям, ки Тоҷикистон воқеан зебост. Одамон дар ин ҷо бениҳоят меҳрубонанд ва ҳамеша барои кӯмак омодаанд. Ну, на самом деле, я второй раз здесь, как бы я поднялась на Кули-Калон второй раз. Вот, а на базе Артуч я уже была в этот раз уже третий. Дар асл ман ба ин ҷо бори дуюм аст, ки меоям. Дар пойгоҳи кӯҳнавардии Артуч бошад, бори сеюм аст. Чанд сол аст, ки дугонаамро даъват мекунам. Хушбахтона ӯ омад ва ман шодам, ки даъвати маро пазируфт. Мегуфт, ки ту он қадар дар бораи ватани худ мегӯӣ, ман бояд бубинам ва ана мо дар ин ҷо. Спасибо. Спасибо вам. Спасибо вам. Ҳамакнун роҳи иборат аз шебу фароз паси сар шуд ва инак мо ба мавзеи кӯли калон расидем. Воқеан бемисл ва ин аст мӯъҷизаи табиат. Дар нуқтаи баландтарини кӯҳ, ки ҳамвории доманадор аст, кӯлҳои зиёди гуногунҳаҷм ба вуҷуд омадаанд. Дар ин ҷо 7 кӯл вуҷуд дорад, аз ҷумла кӯлҳои Бибиҷон, Говкуш, Сиёҳ, Калон ва ғайра. Номгузории кӯлҳо ҳам сабаб доранд. Масалан, кӯли Бибиҷонро як нафар зани солхӯрдаи деҳаи Яккахона кашф намудааст. Кӯли Сиёҳ бошад марбут ба обаш. Ривоят мекунанд, ки замоне ба ин кӯл подаи гов даромадаву пурра нобуд гардидааст ва аз ин хотир номи Говкушро гирифтааст. То ба ин мавзеъ расидан мо анқариб 8 километр роҳро пиёда тай намудем. Ин кӯле, ки дар пасманзари мо мебинед, ин кӯли калон нест. Дар ин мавзеъ 7 кӯл ҳаст, ҳамин гуна хурд ва бузургтар. Ҳамроҳи мо бошед ва мо то кӯли калон меравем, ки дар ҳамин мавзеъ қарор дорад. Табиати Тоҷикистон чунин аст, ки шахсро ба андеша водор месозад. Дар ҳамин гуна мавзеъҳои кӯҳҳои Фон асосан 7 адад кӯл дида мешавад. Ба монанди 7 кӯл ин ҳам дар ҳудуди шаҳри Панҷакент, мавзеи кӯли Аловуддин дар ҳудуди ноҳияи Айнӣ ва ин ҷо. Шояд сабабе дошта бошад, вале барои мо муҳим табиати зебо ва обу ҳавои форам. Мавзее ки мо дидан кардем ва дар идомаи сафар хоҳем дид, шомил ба ҳудуди хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент аст. Айни замон мо дар дараи Артуш қарор дорем, ки дар инҷа мавзеъҳои кӯли Калон, кӯли Чуқурак ва Уреҷ иборат мебошад, ки асосан инҷо мавзеъҳои сайёҳӣ мебошад. Ҳар сол аз инҷо ҳазорҳо нафар сайёҳҳо дидан мекунанд, ки хело табиати хушбоду ҳаво дорад. Хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент аз 108 ҳазор гектар замин иборат мебошад, ки ин гардишгоҳ дорои 12 ҳазор гектар замин мебошад. Пойгоҳи кӯҳнавардии Артуш аст, ки ин барои рушди сайёҳӣ хело нақши муҳим мебозад. Азбаски Тоҷикистон кишвари кӯҳӣ ҳаст, иқлимаш сард аст, асосан аз моҳи июн то сентябра сайёҳон аз манзараҳои хушбоду ҳавои хоҷагии ҷангали шаҳри Панҷакент дидан менамоянд. Мо ба ғайр аз мавзеи Артуш, кӯли Калон, кӯли Чуқурак, 7 кӯл ҳаст инҷа, кӯҳҳои Вору, Арчамайдон, инҷаҳоям бисёр манзараҳои хушбоду ҳаво дорад, ки вақт аз оне ки сайёҳҳо аз кӯли Калон дидан карданд, албатта аз ин мавзеъҳоям хатсайр ки дидан менамоянд. Дар мавзеи кӯли Калон ҳамагӣ дар 2 гӯша хоначаи хурдакаке бунёд гардидаву дар яке аз он ҳамчунин хайма барои ҷой гирифтани 5-6 нафар гузошта шудааст. Сироҷиддин нақша дорад фаъолияташро васеъ намояд. Ӯ мегӯяд, сайёҳони зиёд ин ҷо меоянд ва бо имконияти кам наметавонад ба ҳамаи онҳо хизмат расонида бошад. Ҳангоми таътил моҳҳои июн, июл, август ман ин мавзее ки шумо алҳол мо истодаем, кӯли Калон дар назди кӯли Сиёҳ, 12 сол аст, ки ман ба сайёҳони дохил ва хориҷи кишвар хизмат мерасонам. Барои тамошои ин мавзеи зебоманзар сайёҳони хусусан берун аз кишвар, аз Аврупо, аз қитъаи Амрико омада тамошо карда ҳаловат мебаранд. Бо хоҳиши сайёҳони ворид гардида таомҳои миллии тоҷикӣ пухта мешавад ва монанди оши палов, лагман, шӯрбо, тушбира, оши туруш тайёр карда пешниҳод менамоем. Мо ҳам дар ҳамин бошишгоҳ ҷобаҷо шудем ва баъди каме куфтагӣ баромадан то фарорасидани шаб дар атрофи кӯли Бибиҷон сайру гашт кардем. Ин ҷо ҳам сайёҳон хайма задаву истироҳат доранд. Шаҳрчаи хаймавии сайёҳон ҷолиби диққат. 2 гурӯҳ сайёҳонро дидем, ки оилавӣ ин ҷо истироҳат мекунанд. Мо Мо бо оилаи худ ба Тоҷикистон омадем. Инҷо сайёҳати хубе дорем. Сатҳи хизматрасонӣ аз тарафи роҳбаладон ва дигар аъзоёни ин гурӯҳ ба мо хеле писанд аст. Онҳо ба мо хеле хуб хизматрасонӣ карда истодаанд. Мо бо оилаамон инҷо барои гузаронидани таътил омадаем ва як ҷаҳон аз инҷо таассурот бардоштем. Онҳо дар таътили тобистона ватани зебову назаррабои моро барои сайёҳат интихоб кардаанд. Хушоянд аст. We arrived to Tajikistan border yesterday, and our guide picked us up at the border. Мо дирӯз аз Самарқанд ба Тоҷикистон омадем ва роҳбалад моро истиқбол гирифт. Шаби гузаштаро дар лагери Артуч сипарӣ кардем ва саҳар ба ин ҷо омадем. Табиати ин ҷо, кӯҳҳо ва кӯлҳои ин ҷо ба ман хело писанд омад. Ман бо оилаи худ ба бисёр кишварҳо сафар намудаам. Мо ҳар сол тобистон ба кишваре сафар менамоем. Тоҷикистонро дар сатҳи олӣ баҳо медиҳем. We have been to a lot of countries with my family. We used to travel around every summer when our children had the summer holidays, and now they're grown-ups, but they still follow us. So I think Tajikistan is very nice, really nice country, and it's hard to say this one is better and this one is not. So I really like Tajikistan. Ҳайати хизматрасон ба сайёҳон аз роҳбалад, тарҷумон, ошпаз ва дигар ёрирасонҳо иборат аст, ки ҳар кадом аз ин ҳайат вазифаи худро бо завқ иҷро менамуд. Ин ҷо аз манфиати рушди сайёҳӣ гуфтан ба маврид аст, ки якеи ин таъсис ёфтани ҷойҳои корӣ ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолии мамлакат маҳсуб меёбад. Мақсад аз таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намудани ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи сайёҳӣ ҳам ҳамин аст. 6 сол аст, ки ҳамчун роҳбалад ба сайёҳон хизмат мекунам. Имсол ман зиёда аз 7 гурӯҳро роҳбаладӣ кардам, ки онҳо аз Тоҷикистон хеле таассуроти хуб бардоштанд ва ҳар яке онҳо аз ман хоҳиш намуданд, то суроғаи маро гиранд, то ба дигар рафиқонашон ва хешовандонашон маслиҳат диҳанд, ки ба Тоҷикистон оянд. Тоҷикистон кишвари зебо аст, кӯҳсор мебошад ва ба ҳар як кас бисёр таассуроти хуб мебахшад. Сайёҳон бештар мехоҳанд аз кӯҳҳои Фон дидан кунанд, аз кӯҳҳои сарбафалаккашидии Помир дидан кунанд, чунки табиати инҷо хеле ба онҳо писанд аст. Бо таманнои истироҳати хуб ба гурӯҳи сайёҳони хориҷӣ ва бо назардошти фаро расидани шаб, мо ҳам ҷониби кулбаи ҷойгирифтаамон баргаштем ва дар роҳ сайёҳони дохилиро вохӯрдем, ки онҳо низ оилавӣ истироҳат доштанд. Гулхани ҷолиб афрӯхтаанд ва ба мо манзараи ба вуҷуд омада писанд омад. Се рӯзам истироҳат дорем. Марҳамат, бародарои тоистон, агар касе намедонад, бетон одих, ҷои хуб, истироҳатгоҳи хуб, ҳавои тоза. Ин ҳаво барои саломатӣ фоидаи зӯр, оби тоза. Инак навбат ба тафреҳ. Мо ҳам бо ҳамроҳон дар дили шаб маҳфиле ороставу бо хушҳолӣ гулхан афрӯхта чанде хурсандӣ кардем. Субҳ ҳамдамид ва субҳгоҳон манзараи мавзеъ аҷоибу ғароиб. Баъди нонушта кардан ҷониби кӯли Калон роҳ гирифтем. Аз рӯи иттилои бошандагон, ин кӯл тақрибан 2200 метри мураббаъ масоҳат дорад, вале чуқурияш муайян нест. Соли кашфи ин мавзеъ ҳам Ҳеҷ кас муайян накардааст ва намедонанд кадом аз чанд сол аст, ки умуман сайёҳон, умуман нафарони табиатро дӯст медошта ба ин ҷо меоянду дар ин табиати зебо истироҳат менамоянд. Мегӯянд, дар паси анамин кӯҳе, ки рӯбарӯи мо қарор дорад, боз ду кӯли дигар низ ҳаст ва мо ҳам кӯшиш мекунем, ки он кӯлҳоро низ рӯи навор оварда ба шумо намоиш диҳем. Дар воқеъ ин кӯл нисбат ба дигар кӯлҳо калонтар аст ва маҳз ба ҳамин хотир Кӯли Калон ном гирифтааст. Дар канори Кӯли Калон ҷангалбонҳо бошишгоҳ бунёд кардаанд, вале барои сайёҳон оддитарин шароит вуҷуд надорад. Тавре ки мо дар рафти сафар мушоҳида намудем, ҳавзаи Кӯли Калон аз нигоҳи сайёҳии экологӣ мусоид буда, барои рушди ин намуди сайёҳӣ қулай мебошад. Аммо мутаассифона дар ин ҷо инфрасохтори сайёҳӣ аз қабили меҳмонхонаҳои хурд, инфрасохтори аввалин дараҷа бунёд нагардааст, ки ин боиси нигаронӣ аст. Ва моро зарур аст, ки имрӯз бо дастгирии шарикони рушд ин намуди хизматрасониро ба роҳ монем ва бунёди инфрасохториро дар ин ҷо тақвият бахшем. Шакли кӯл ва оби софи он манзараи ғайриоддиро ба вуҷуд овардааст. Қобили таваҷҷӯҳ аст ва дар канораш истироҳат намудан як ҷаҳон таассуроти нек бахшидаву рӯҳияро болида месозад. Ғайричашмдошт бо зане вохӯрдем, ки 86 сол умр дорад. Қариб нисфи ҳаёташро дар канори ҳамин кӯл сипарӣ намудааст. Қиссаҳои хубу ҳайратангез нақл кард. Аввалин соли омадагим ҳамин арчаҳо ҳама қатар ҳама қатар буд, майдек майдек буд. Баъд ҳар сол мардакам метр мекардам, мегуфтанд, ки 5 сантиметр зиёд мешавад. Ҳамин мардак ҳаминҷа гаштем, меҳмонҳои бисёр усел кардем, одамҳои дурустан ҳамеша меҳмондорӣ мекардам. Қишлоқ ба касал мешам бачи, организма қишлоқ намеша. Агар ки касали вазмин вазмин бошем, инҷа онда сифсаҳа мешам. Ман ҳамин сол апо мондагӣ будам, духтуро рафта лечение карда омадам, ки хаб боз нағз недия. Ба як рӯз якта ба чи набере мондия келин. Ба ҳамон кас кӯл меомадем, ба ман гуфтам, мана баред, гирифта да мошин то лагер овардан, лагер бо то инҷо омадем. Одами апо мондагие то даврозае раҳ гаштан наметонистам, дам мегирифтам. Инҷо омадам, мана раҳ гаштам, ҳа унҷо рафтам, унҷо рафтам, сари вай рафтам, тамом инҷо раҳ гаштам. Саломатӣ ман ба боду ҳавош фоида дорад, оксигени арчад. Ман ба касали вазмин будам, саҳакаи. Баъд ман ҳамин ҷои ваҳшият як кушод ба нағз мебинем. Баъд солҳои нав омадагии мо қариб қариби кӯчи мо ҳамин лаби дайрочи ба вай меомад. Хирс, саги зӯр доштем, хирса мезад омада, баробари хирс хирса ҳай мекард. О хирс барои гово меомад я. Як сол наберем қити ман ҳо ҳамин пишти ҳамин шах ан ҳамин тамошо рафтем бибин набера. Баъд рафтем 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 омада фуромадан мо ин дидем як хоначи ваҳсе биби набера ҳам тукари нигоҳ кардем, ки як чизи ҳамин алопалан ин пош болои дута бача макидосем. Мулоим оқибиро гурехтем, ки ақал зер мекунад. Намедонем номи ҳайвон наҳардем. Омада капа расидем, ба бобош гуфтанд, ки вай палан. Вақтҳои нав омадагим ба бегони рӯз гӯсоломҳо ҳамонҷо меомаданд. Ба худам қути наберем меомадам, ки ҳаминҷа лаби кӯли гар обхӯрӣ меомадам. Биби набераҳо тамошо мекардем, барам. Ҳамин ҳулол ҳамонҷо ҳут гуфта мехонд, бачаҳош ки калон шуд, ба ҳут гуфта парида ҳамин сарони об ба бовар кунед, ки қутини гӯспанд бори медидам ман. Мерафтам қути набер. Бачаҳош хоҳаш ҳуҷашда хондам ту мегаштам. Одам набуд, ки оноя вай куна азоб. Ҳолам беҳад. Келин пурсидам, гуфт бисёр. Мехонам. Мехонам. Ҳозирам мехонам. Ман болои сари ман буд, гуфтам мехонам. Ҳама хушрӯ ки чӣ қадар касал бошад, саҳ мешавад. Акнун ба мавзеи кӯли Чуқурак мегузарем. Тавассути ана ҳамин ағба. Каме душвор аст, вале хотирмон. Ҳарчанд мушкил, аммо тавре ба ҳамагон маълум аст, пиёдагардӣ дар кӯҳ ба саломатии инсон фоидаи калон дорад. Ин ҷо мавзеи кӯли Чуқурак ва барои васфи зебоиҳои ин мавзеъ қалам оҷиз мемонаду сухан ло. Боз ҳам шумораи зиёди сайёҳони хориҷиро вохӯрдем. Гурӯҳе аз сайёҳони рус мегӯянд, қариб ҳар сол ба ин ҷо меоянд. Афсӯс ҳам хӯрдем, ки ҳарчанд шаҳрванди Тоҷикистон ҳастем, вале бори аввал аст ба ин ҷо меоем. Я здесь первый раз. Это Фанские горы. Здесь очень красиво. У нас есть такой известный российский бард Юлий Визбор. Он написал песню про Фанские горы. Ман ба инҷо ба кӯҳҳои Фон бори аввал аст ки омадам. Инҷо хеле зебост. Як шоири машҳури рус дар бораи кӯҳҳои осмонбӯси Фон шеър эҷод кардааст ва маҳз ҳамин шеър маро водор сохт, ки ба инҷо омада кӯҳҳои Фонро аз наздик бубинам. Ғайр аз ин ба ман гуфта буданд, ки Тоҷикистон минтақаи биҳиштосо аст. Дар ин ҷо об хело болаззат аст. Одамонаш хуб ҳастанд ва ман хело шодам, ки ба ин ҷо омадам. Вот я рада, что я здесь появилась. Меня пригласили друзья мои. Я сердце оставил в Фанских горах, теперь бессердечный брожу по равнинам. И в тихих беседах, и в шумных пирах я молча мечтаю о синих вершинах. Я сердце оставил в Фанских горах, теперь бессердечный хожу по равнинам, и в тихих беседах, и в шумных пирах я молча мечтаю о синих вершинах. Гурӯҳи дигари сайёҳон ҳам, ки аз Зеландияи Нав ҳастанд, бо дидани манзараҳои табиии мавзеи кӯли Чуқурак, дар маҷмӯъ кӯҳҳои осмонбӯсу дорои имконияти хуби сайёҳат дар ҳайрат мондаанд. Мо аз Зеландияи Нав ҳастем. Дар бораи зебоиҳои Тоҷикистон шунида будем ва тасмим гирифтем, ки ин ҳамаро аз наздик бинем. Имрӯз рӯзи аввал аст, ки мо дар Тоҷикистонем. Аллакай таассуроти хуб дорем. Чӣ тавре ки худатон мебинед, чӣ қадар ин ҷо мавзеи зебо аст. Ният дорем боз чанд рӯзи дигар ин ҷо монем. Ба ғайр аз кӯли Чуқурак, дар ин мавзеъ боз ду кӯли дигар низ ҳаст. Яке Абулҳай ном дорад ва дигар Зиёрат. Хулоса, ин ҷо омадан лозим. Ин ҳама зебоиҳоро бо чашми сар бояд дид ва канори кӯлу рӯдҳои пуроб, зери дарахту буттаҳои ҷолиб ва болои сабзазор истироҳат кард. Ин буд сафари дурӯзаи мо дар қуллаи кӯҳҳои Фон. Хеле таассуроти нек бардоштем. Агарчи мехоҳем боз якчанд рӯзи дигар ин ҷо бимонем, вале муҳлат ҳамин қадар буд. Бо умеди бори дигар омадан ба ин гӯшаи зебову дилрабои ватан ба Душанбе баргаштем, то барномаро танзим намуда манзури шумо бинандагони азиз намоем. Саодати зиндагии шумо орзуи ҳамешагии мо мебошад.